Шикастан хуб нест. Оре, шикастан, пора пора гаштани дил сахту сангин аст, вале дилпораҳоро ҷамъ наовардан ва аз ҷой барнахостан низ нангин аст. Агар имрӯз беморӣ, зи чашмат ашк меборӣ, даруни ранҷу озорӣ, баланд шав баҳри фардо, баҳри эҳёи дили пур аз умеду пур зи армонат. Ба рағми бевафоӣ мушкили корат, бигӯ аз орзу, аз нақшаҳои хоби пинҳонат. Бигир дасти худатро, ҳеҷ кас дасти туро дар пастиҳои зиндагӣ ҳаргиз намегирад. Барои хештан марҳам бишав, зеро касе баҳри туву ҷои ту, э инсон, намемирад. Дурӯғ аст ишқу паймон, оҳи сӯзон, дарди ҳиҷрон. Ин ҳама афсонаҳои кӯҳнаи дунёст. Агар ин зиндагӣ дарёст, пас бидон, моҳии тилло ҳеҷ нопайдост.